Ассалому алайкум Дустони Азиз ва тамошобинони сомонаи РАХШ ТЧ. Дустони Азиз, дар имрӯза навор 12 та мошинҳои нав қабул кардем ки пешкаштон мекунем. Мошинҳое ки ҳамаи намуду шахсе ки ҳамаш баҳри шумо пешкаш мегарданд ки мошинҳо сар мешаванд аз 6-7 ҳазор сомон ки мошинҳои арзони ҳамаш баҳри шумо омода кардем. Хоб видеонавора дӯстон то охираш тамошо кунем. Ба видеонавори мо лайк гузорем ва дар комментари нависем ки ва шумо чӣ хел мошинҳо дар кораем. Мо дар видеои оянда мошинҳои гуфтагитона ба шумо ҷудо карда пешкаш мекунем. Агар шумо мошини фурӯшӣ, хона, замин, квартира чизе ки барои реклама дорен, метавонед ки дар номерои имо WhatsApp рӯй кунем. Мо дар видеои оянда реклама мемонем. Хоб курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 156 сомонӣ. Ай шумо хоҳиш мекунем ки видеонавори моро дар имо WhatsApp-тон падилса кунен. Хеле кори хуб мешид. Мо бошад навора сар мекунем то охираш тамошо кунен. Ай нархҳои мошинҳои арзони мо бо хабар шавен. Марҳамат, рафтем. Якум мошини фурӯши имрӯза. Хоб як мошин аст бардору Hyundai Starex ки яъне ки мошини мусофиркаш соли бароишош 2000 сола ки яъне ки гази холия гуфтага секуба аст ки объем моторш се коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби беҳтарин харуда ки 4 та диска 4 та балони нав салон тоза 14 одам мебарад. Дӯстони азиз ки мошин дар ҳолати кори харуда ки ҳамаша хадавои ҳамаш нав кардага мошин состоянияш беҳтарин ки қариб дасти як одам гаштагия. Хоб ин ҳол қарор дорад дар Душанбе фурӯхта мешавад бо нархи 45 000 сомонӣ ки нархи ахир шафтага яъне ки ҷои сумгирӣ шафтага соҳибшон. Хай када метавонед агар бо ягон маълумота хоҳем пурсидан рақамошон дар поёни видео аст ки метавонед дигар маълумотҳои пурра шакарем. Мошин беҳтарин ки ягон камбудӣ надорад ки намеха сурат доштан хай ба мо равон кардан. Марҳамат, рақамошон дар поёни видео барои одамони харидор занг занед дигар маълумота гирем. Дим мошини фурӯшӣ Opel Astra F бардорон дар кузифи седан соли бароишош 1995 солае ки сӯзишвориш бензин газ дорад кор мекунад. Объем моторш 6 литра, коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошина мега моторша нав кардем ки мотори вагони аст ки полни худ нав аст. Краскашам сода мега ягон расхода салон тоза чашкаош ягон ҷош варид задагӣ надорад. Хоб 4 та диска 4 та балони 80 ки мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Айн ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе фурӯхта мешавад бо нархи 26 000 сомонӣ ки боз муомила ва савдо ҳам мекунем гуфтага фақат дар назди капол. Ба телефон савдо намешавад гуфтага соҳибшон фақат хоҳиш карда фақат одамони харидор бошанд биан ай пеш савдо мекунем. Рақамошон дар поёни видео дигар маълумот аз худашон. марҳамат. мегзарем ба сеи мошини фурӯшӣ. Хоб сеи мошини фурӯшӣ дӯстон аст ки Opel хачбек ки соли бароишош 1996 солае ки сӯзишвориш бензин газ дорад кор мекунад. объем моторш 6 литри простой, коробкаш механика мошин дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. Мошин 4 та балои нав 4 та калпак свети раднои худаш салон тоза 7 моҳи дигар ҳуҷҷат дорад ки нашуд танировка ягон чи гуфтагӣ нестанд. айн ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе фурӯхта мешавад бо нархи 28 000 сомонӣ ки боз савдо ва муомилаи хубам дорад мега соҳибшон дар назди мошин. рақамошон дар поёни видео аст. Агар кадомтон харидор бошанд ки метавонед дигар маълумотҳои пурраша аз худашон гиред. марҳамат. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. хоб чорум мошини фурӯшӣ аст бардорон ваз 21 новаҳи молодёжни аст ки соли бароишош 1996 солае ки сӯзишвориш бензин газ дорад кор мекунад. объем моторш 6 литр, коробкаш механика мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега як сола ҳуҷҷат кардагӣ аст. 4 та диска 4 та балони миёна свети радной. хоб ягон камбудӣ надорад. хай бо аз худашон мепресен. айн ҳол қарор дорад дар шаҳри Хисор фурӯхта мешавад бо нархи 8000 сомонӣ ки бо савдо ва муомила мекунем мега соҳибшон. рақамошон дар поёни видео аст ки фақат одамони харидор яъне ки сумшон тайёр бошанд. хоб марҳамат, рақамошон аст ки метавонед занг зада бештар маълумотша аз худашон гирен. агар шумо бардорам хали мошинҳои фурӯшӣ дошта бошед ки хона, замин, квартира барои реклама кардан дар номерои имо WhatsApp мо рӯй кунед. мо дар видеои оянда рекламаш мемонем. лайкотон намонед чи мошине ки дар кора дар комментари нависед. албатта пешкаштон мекунем. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. хоб панҷум мошини фурӯшӣ навбатӣ бардорон ваз 21015 аст ки чӣ хеле шумо мехостед яъне ки хоҳиш карда дар комментари ки монем. хоб мошин молодёжни аст соли бароишош 2004 солае ки сӯзишвориш бензини холӣ, объем моторш
1.5 литр коробкаш механика мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 4 балони миёна, 4 диска, свети радной аз худаш, ходовой ва дигар ҷошам соза мега ки хайбу аз худашон мегирен. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Хучанд фурӯхта мешавад бо нархи 9500 сомонӣ ки боз муомила ва савдо ҳам мекунем гуфтагар дар назди мошин. марҳамат, агар кадомтон дар ҳамин шаҳри Хучанд бошед ки рафта мошин агар бинен ина нархш арзон буда метавонед дигар маълумотша гирен. шашум мошини фурӯшӣ. хоб шашум мошини фурӯшии навбатӣ бардорум Mercedes-benz C классае ки соли бароишуш 1995 солае ки сӯзишҳоиш бензин газ дорад кор мекунад. объём моторош 1.8 литре, коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 4 диска, 4 балони нав, задни камера, монитор, кондиционер, тонировка 6 моҳи дига, ҳуҷҷат то моҳи августа ахирош монага гази РАХШ Дустони Азиз. вариантҳои алиши ҳам ҳаста мега бо Opel кати алиш мешавад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Сипитаме тарафи Хучанд меша, тарафи Ленабуд фурӯхта мешавад бо нархи 47000 сомонӣ ки бо савдо ва муомила мекунем гуфтага дар назди мошин вариантҳои алиш фақат ба Opel. марҳамат, дигар маълумотша худатон гирен. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. хоб ҳафтум мошини фурӯшӣ ҳастад дӯстон ки Toyota Corolla ҳастад ки соли бароишуш 2009 солае ки сӯзишҳоиш бензин газ дорад кор мекунад. объём моторош 1.6 литр, коробкаш механика мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 4 балони нав, 4 диска, электропакет, кондиционер, газ бензин ҳамаш кор мекунад. солиш 2009 ки састяниш беҳтарин мега соҳибшон ки айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Дангара фурӯхта мешавад бо нархи 65000 сомонӣ ки ягон чи гуфтагӣ нест нашуд арзон кардан. агар ки шумо харидор бошед дигар маълумоташа аз ҳамин рақамошон мегиред. дӯстони азиз, марҳамат, занг занед 65000 сомоние ки боз қаттиш мумкин муомила мекунед. монитор ҳама чиш дошта, салонам тоза. хоб агар шумо хали мошинҳои фурӯшӣ доштед барои реклама кардан дар номери имо баста барои кинен мошинотонро мо дар видеои оянда рекламаш мемонем. ҳаштум мошини фурӯшӣ. хоб ҳаштум мошини фурӯшӣ ҳастад бардорум Mercedes-benz C классае ки сечка соли бароишуш 1998 солае ки сӯзишҳоиш дизеле, объём мотор 2 литре, коробкаш механикае мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. свети радной серебристи, 4 балони миёна, 4 диска, электропакет мошин дар ҳолати кория мега ки дигар маълумотҳои пурра бо телефон. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Панҷакен фурӯхта мешавад бо нархи 43000 сомонӣ ки боз муомила ва савдои хубам мекунем гуфтагай сум дар кора ба ҳамин хотир мефурӯшам. рақамошон дар поёни видео ҳаста ки кадом дӯстоне ки агар қариб бошанд ки рафтан ҳамин мошинро маъқул карда бошанд метавонед ки дигар маълумоташ аз рақамошон гиред. марҳамат, лайкото намонед чӣ мошине ки ба шумо дар кора дар комментари нависед. мо дар видеои оянда албатта мошинои гуфтагиро пешкаштон мекунем. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. хоб наҳум мошини фурӯшии навбатӣ ҳастад дӯстон Opel Astra F ки дар кузуфи седан ҳастад ки соли бароишуш 1992 солае ки сӯзишҳоиш бензин газ дорад кор мекунад. объём моторош 1.6 литр, коробкаш механика мошин дар ҳолати техникӣ қарор дорад мега соҳибшон. камтарак ҳамин болои капотош краскаш хестага дигар ҳама ҷош 100%. хай бо рақамошон ҳастад ки дигар маълумотош аз худашон мегирем. балонош миёна, 4 калпак, свети радной нархи вишнови яъне ки свети олучагӣ ҳастад дӯстон. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе фурӯхта мешавад бо нархи 13500 сомонӣ ки боз муомила ва савдо ҳам мекунем гуфтагӣ. хоб рақамошон дар поёни видео ҳастад. агар кадомтон харидори аниқ боштен бештар маълумотша занг зада аз худашон мегирем. дӯстони азиз, хоҳиш мекунам ки видеонавори моро падилиса кунед ва мошинои гуфтагиро нависед. мо албатта пешкаштон мекунем. агар шумо ҳам дошта бошед мошинои фурӯшӣ ё ки хона, замин, квартира мехоҳед реклама кардан дар номери имо баста барои кинен реклама мемонем. мардони азиз, раҳмат барои дастгириётон. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. хоб даҳум мошини фурӯшӣ ҳастад дӯстон ки Mercedes-benz C классае дига сечка соли бароишуш 1995 солае ки сӯзишҳоиш бензин газ дорад кор мекунад. объём моторош 1.8 литр, коробкаш механика мошин дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. салон тоза, электропакет яъне ки гази Евро 4, ҳуҷҷат, балоно 4 нав, диска ҳамаш 100% ки мошин бе ягон камбудия ки мошин тоза гаштагия дар дуни шаҳр гаштагия.
айн ҳол қарор дорад дар шаҳри Хучанд фурӯхта бошад бо нархи 40000 сомонӣ ки боз муомила ва савдо ҳам мешавад. Фақат одамони харидор занг зананд, дигар маълумотои пурраша худашон мефаҳмонд. Бардони азиз, хоб марҳамат одамоне ки агар сум дошта бошад налиши метавонед ки дигар маълумоташа пурра гиред. Мошин 100% ва тоза буда мега ҳама ҷош как надай марҳамат. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. خب 11 ماشین فروشی نوبتی ما دوستان هسته وز 21014 هسته که چه خیلی شما خوش میکنین که هم خیلی وز 21014 ها را مونیم بسیارتر، یعنی که سایزی بهترین شه. خب سال برای 2011 هم سالی که سوزشورش بنزین خالی ماشین گاز ندارد، یعنی که دیدگی نیست. آبی و موتور 6 لیتر پرستوی کاروبکش مکانیکا ماشین در حالت خوب بهترین قرار که 4 تا بالای نو 4 تا دیسکای خودش موتور سالن همش تازه که ماشین، یعنی که قریب واگن یکی ماشین دون شهر دستی یک دام نگشته که سایزش زور است و رادنوی این حال قرار دارد در شهر اسفاره فروخته میشد به نرخ 25000 سومونی که باز معامله و سودا هم میکنه. میگه واریانتوی علیشی هم هست که نگفتن با چی رقمش رو در پایین ویدیو هست که میتونید بیشتر معلومات از خودشون گیرید. مرحمت. مگذاریم با 12 ماشین فروشی. خب 12 ماشین فروشی نوبتی ما دوستان هست اوپل استرا جی هست که سالی برایش باشد 1999 سالی که سوزیچورش بنزین گاز دارد، کار میکنه گازی ایراد 4 دارد، آبی و موتورش 1.16 مگا صاحبشون کاروبکش مکانیکا ماشین در حالت خوبی تکنیکی قرار دارد. ماشین 4 تا دیسکای رامشکا 4 تا بالون 80% ماشین زدگی پشتگی نداره. میگه 10 ماه دیگه حجت کانسانه در پیشش الکترا پاکت دارد. دوستان عزیز که ماشین 100% میگه به یگان کمبودی این حال قرار دارد در شهر کولوب فروخته میشد با نرخ 37000 سومونی که باز کمتر دیگه معامله خوبم میکنه. میگه صاحبشون فقط آدمانی خریدار زنگ زنند. خب رقمشون در پایین ویدیو هست که برای آدمانی خریدار میتونید که زنگ زد دیگه معلوماتش گیرین. شما اگر هم خیلی ماشین فروشی داشته باشید که خانه زمین کوارتیر برای رکلام کردن در نمره ایما واسه ایما روی کنین، ما در ویدیو آینده رکلام میکنیم. این بود که 12 ماشین فروشی دادیم. تا ویدیو آینده دوستان عزیز خدا نگهبانی همه شما.